ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Боз ҳам якчанд хоберо табир менамоем ва касоне ки хоб мебинанд ва ин чизҳое ки алҳол ма гуфта истодам гӯш мекунанд дар инҷо нест, шумо метавонед дар комментария ба мо муроҷиат кунед. иншоаллоҳ ба хоси аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ҷавоб мегардонем. фалаҷ яъне касе ки худро фалаҷ мебинад. шахсе ки дастони худро фалаҷ хоб мебинад, гуноҳи калон содир менамояд. рафту дасти рост фалаҷ гашта бошад, ёрдамчии худро аз даст медиҳад. рафту дасти чап фалаҷ гашта бошад, бо дасти чапаш ғизо тановул менамояд. ҷанг дар хоб нишонаи он аст ки нархи маҳсулот қимат мешавад. рафту дар хоб сокинони шаҳр байни худ ҷанг мекарда бошанд, ин маънои онро дорад ки нархи маҳсулоти ниёзи аввал боло меравад. анбор дар хоб нишонаи дороиву даромад аст. агар анбор истифода шавад, нишонаи хуб аст, вале агар холӣ бошад, нишонаи қашшоқӣ аст. анбори пур нишонаи давлату сарват аст. шона дар хоб хушҳолӣ аст. аз рӯи ривоятҳо шона илму дониш ва некӣ аст. шахсе ки дар хобаш риш ё мӯи сари худро шона мезанад, аз ғаму андӯҳ раҳо меёбад. шона дар хоб некиву хайр аст. ҳамзамон нишонаи шахси боадолатро дорад. дар хоб шона кардани мӯй нишонаи шодиву хурсандиро дорад. хазина ва ё ин ки ганҷ. шахсе ки дар хобаш хазина меёбад, агар донишҷӯ бошад, донишу саводи зиёд аз худ мекунад. агар тоҷир ё коргар бошад, кораш бобарор ва пурфайз мегардад. рафту корманди ҳукумат бошад, давлати зиёд ба даст меорад. хазина дар хоб барои мард ҳамчун завҷа табир мегардад. ҳамзамон хазина ба мушкилоти молиявӣ ишора мекунад. ришта дар хоб ришта тофтан нишонаи ба сафар баромадан ё рафт гардидани мушкили вазнин аст. маъюб нафаре ки дар хобаш шахси маъюбро мебинад, аз ҷониби наздиконаш вафодорӣ мебинад ва ӯро пирӣ бо саодат интизор аст. ин буд якчанд хобе ки табир намудем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.